калон акаҷон. Ма апаҷон, сдачатонро мегирем. Баъд акаҷон, шумо то соат чанда кор мекунед? То соати 11 шаба кор мекунем. То соати 11 шаба. Акаҷон, як кас мебиёяд, чизе ки мегирад ку, қарз тешам, меом пулша ба шумо даметам. Майли, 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 майли. Мо мешиносем шуморо, клиенти. Раҳмат, раҳмат. Майли, хуш омадед, майли. Sorry, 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 sorry. 你你好，你好。啊，你好。啊，这是我啥价啊？چی؟这不是马甲啊？چی گفتی؟ چی؟ چی در کار شما دان؟ چی واسه آ چی؟ چی گفتی؟ چی به تو مطرحه؟ چی؟ آ چی بود آ آ آ آ No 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 چی واسه آ آ چی واسه آ آ имрӯз чаршанбе, чаршанбе имрӯз? Якшанбе. Ана хуб, коли хуб, якшанбе бошад. Хундай мегирӣ, фаҳмидӣ на? Хундай. Неми акай сад, неми дастш ай авария намтаре шуд, охи мегум ки ман занакам намефаҳмам мошина, не мошинам бигирен, да дили ҷигари ман. Хундай, ана хундай боша, сасияниша хушрӯ нигоҳ кунӣ сасияниша. Хундай боша, да хундай. О, газ боша, газ хариб, газ. Газ, сунат ки сунат. Акай Комилҷон. Ман суната занг задам, аки суната занг задам, маршруткада омаде сай. Кори хуб. Рости гап, Янгиҷон, ман мошина намефаҳмам, хе ҳамин мошина ҳамаша сурат худаш мефаҳмам. Ин акай сунат омад, ман барам дарак мекунам. Неки хундай боша. Ҳамин газ дошта боша, хундай боша. Аки сунат хича ҳамаша мефаҳмам. Акай Комил чӣ хел? Сози саломатӣ хуб, хуб кардӣ омадӣ. Камтар дигар дер мекардӣ акаҷон ку, мумкин ки бо рӯзи душанбе мешид, бо ҳамин хундаи ман мемонд. Э, хундай та чо мекунӣ акай Комил? Ба ҳамеди хундаят мошинам зад. Э, не! О, маршрутка задак ман. Э, бача, о, ягон чӣ нагуфтиша? Чӣ мегумуш дигар? Вай ҳам қадар дигар. Э, гӯш ку Сунаҷон. Э, ака, ту бесоҳиби, ман додурат мешавам. Рафтем ман дод мезанам. Э, ба фикр бир рафту гумуш куса дигар. Э, чӣ хели зад ту ба? Э, нами ай маршрутка фуромадам. Ҳами қафои маршрутка омадам, истодум. У тараф ман нигоҳ доштем, гуфтам ягон мошина меса бошад, бигзарам ки ҳами қафо қатӣ омад зад, пом хариб шикасте. Э, ман хиёл кардам ки пеш хари зада айта. Қафош хари зада айта. Мерем хундай харид. Акаҷон, хайр дига ҳама нағз, фарзандо, хонаву дар ҳама хуба акаҷон. Халақ, ҳазор раҳмат бошӣ, хайр ду. Хуш омадед. Ина илоҳи омин, пайи ҳамин қадами шумо дар ҳамин хона доим туи хона шавад. Омин. Аллоҳ Аллоҳ акбар, саломат бошӣ. Ака, акаҷон, рости гап маълум ки мо ба кадом хотир омадем дари хонаи худат. Иншоалло умед дорем ки ноумед намерем ай дари хонаи худат акаҷон. Иншоалло насиб. Хайр ака ҷура ҳамин хелаи зиндагии ҳаёт ҷура хонада ки фарзанди калон дошта бошӣ, айдаҳай дарад як кас медрояд. Рост мегӯӣ. Як кас медрояд, аҳволу пурсид мекунад, як ана хеш таворӣ мекунад, як ҳам хелай да. Бале, аки мо ҳам ҳамин хуш омадед. Бачамона рости гап гуфтем обод кунем, ҳамин духтарчаи хитон хати агар бо бисёр хуб мешавад ки ноумед мо накунӣ ака. Хай насиб, насиб, хайр. Хай ки бо бисёр як замонаи хуб шудаги акаҷон ки ака духтар бачара бина хуб мешавад, бача духтара бина хуб мешавад, бо пага дар оянда бо нашава ки ман надидам, бо ман вай накардам. Бисёр хуб мешавад агар ҳамин духтарчатуна файрод мекардем. Хай дигарша медидам. Майлиш, майлиш, майлиш. Ҳамин бачатуна зан. Бале, майлиш. Манижа? Манижа боно. Иҷа биё духтарам. Биё иҷа биё. Биё. Биё, биё. Ассалом. Ва алайкум ассалом. Бишин, бишин иҷа. Ина ака ина фарзанди мо ана Манижа бону. Ина хай нака бибинанд якдигарша масалан. Хуб мешавад. Бо бисёр хуб мешавад ака. Хай. Нем хеле. Нигоҳ кун бачам. Нигоҳ кун бачам ки пага бо ана нагӯй ки отам асал нишон мо надоду ана ай пеш мо нагзашт. Ай хай ки зиндагии бачам нигоҳ кун хай. Ана рости гап ана ду сақоли дига ҳам дина саҳар омада буд. Ана ҳам хеле нигоҳ кун бачам. Ана ана маъқул шид? А? Хай аки хай аки бояд намепурсидӣ, мегӯянд ку духта беноз намеша, ош бепиёз. Хай акаҷон, мо аки ина иншоалло ки гуфтаниям ки бачаам Хуҷа ном дорам. Худоро шукр як 3-4 ҷода хона дорам. Ба ҳар як бачаҳома хона гирифтагием, се хонагӣ, се дархонагӣ. Яъне ки мошиншонам гирифтам. Магазиншонам гирифтам ки худшон оянда кор кунанд, соҳиби як чӣ шаванд. Яъне ки хизмати падариро адо карде, на? Рост, рост. Хай бо ҳам як чии дигааш мондагия ки ободшон кунем ака, бо як қарзи дигамон бо аз сармон сабук мешавад. Беҳтарин. Ана рости гап, и духтари ман кам кам ана изокашай, хай аки изокаш рафт, аки духтар маъно ҳами хелаю. Ана хай бо мепурсем, шай пеш мегзадем, ку чӣ мега, намега. Ана ана бо хай бо хай мешава, хай насиб бошад, бо мебинем ага нака. Малиш, худо нигаҳбон. Не, я пиёла чой охи. Не мешава ака, мо рости гап гуфтем ҳами як будуроем ба бе адад шагре шагре ки айда ҳайдармон миян медроян. Бовар ки Манижа? О Манижа! Лабе, лабе отаҷон. Биё яку бачам ку я чира пурсам, таис бишку. А, чӣ хел бачам? Ҳама наз, ҳама соз? Хайрам бачам, айдина то ин рӯза сета хозгор, сета осақол омад хонамон. Ҳазор марта шукрона мекунем ки айдаҳай дари ҳар касам лоиқ намегардона, не, и хонаи ҳар касам намеояд ҳар кас. Ҳар сеякшам одами хуб. Яками сайрам доштай. Ана дукони гӯшфурӯшӣ дорам, одами ганда нест, одами хуб. И дуюмаш Али, мошин бизнес. Хай сеюмша ина диди бачам ки хуҷанам дорам. Ҳар сес бой бача будай. Ку мара духтарҷон бугӯ ки Саида мегирӣ ё Алира мегирӣ ё Хуҷара. Кадомша интихоб мекунӣ? Ота, намешава ки ами Саид Али Хуҷара бигирам. Ака Комилҷон, ҳамин худум телефон аёдум буром дар хона думондум, худум як кор хити рафтум, омадум гудуко чархишидиян, рости гап гудок аус намеоя, аис мера, ҳамин бо ту медони ҳами телефониям бибин ака. Охи аввалаш дар дасти гудак додан дар кор нест, Саъдиҷон. Охи Комилҷон, гуфтум ку аёдум буром най. Залал дора охи якмаш ҳами гудак да охи. Чақа мешавам ба ина. Ҳамин занг мезанам, намешавам. Ана ҷура ира. Акай Саъдӣ, эй акай Саъдӣ, хонат сӯхт. Чӣ? Мегум хонат сӯхт. Хонам сӯхт? Ҳо, сӯхтеста ҳо. Хай сӯхт, сӯхтаам бигира. Муди чӣ мегӣ? Бири занмо бугӯ. Э бача, хонат сӯхтеса мега, бихе бирохи. Ар бача барои чӣ намера? Аки Комил, ма хити зана корҳои хонаро тақсим кардагиём. Занам хонаро нигоҳ мекуна, аммо бошум кор мекунам.